ҳама ассалому алайкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза аз рубрикаи SM News. бо дигар занҳо шумо хоҳиши ҳамхоба шудан доред, лекин бо зани худтон хоҳиши ҳамхоба шудан надоред, ё ин ки дар вақти ҳамхоба шудан тест ёр мекунед, ё ин ки бо оилаи худтон ҳамхоба мешавед кайфият надоред, ё ки простатит доред, ё ин ки фоизи спермато пастай, мехоҳед ҳамин мушкилиро ҳал кунед. пас бо доруҳои гиёҳӣ шифофармо ин мушкилиҳоро шумо метавонед бартараф кунед. инҳо сабаб худо шифофармо ҳамрози шумо. ва барномаи хабари имрӯзаи мо асосан дар бораи муҳоҷират мешавад. муҳоҷирати меҳнати мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия, на танҳо тоҷик, чунки ҳамчунин гап мезанем дар бораи Қирғизистон ки пешниҳод карда шуд ба Русия то ки аҳволи муҳоҷирои ӯ дар Федератсияи Русия хуб шава. ҳамчунин гап мезанем дар бораи дигар кору рафтору идеяҳое ки ҳаракати муҳоҷироро дар Федератсияи Русия душвор мекунад, аз халқи оддӣ сар карда. Да, русских нет вообще. Это пиздец. То дараҷаи депутатора. То есть они вот уже физически захватывают нашу территорию, не только. Ва аз ҳамада муҳимаш тамошо мекунем реальни кадрҳоеро ки як бародари мо подписчики канали мо ба Қазоқистон рафт ва ман аз ӯ дархост кардам ки тамоми ҳамаи рафтану омаданша ба навор бигира ки дар уҷа ҳолат чӣ гуна ҳастай, то ки ба шумо бирасонем. Салому алейкум. Муҳаммад Сези хуби братсан. ҳамаи ин чизо дар ин барнома. Подписка ва лайк мондана фаромӯш накунед. Барномаро оғоз мекунем. Ва ин ҳамеша муҳим аст ки шумо бояд бидонед аз дуруст будани ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратитон дар ин вақти хеле ҳам душвор, яъне ки дар дасти ягон қалоб нафтагӣ бошену ҳуҷҷатотона қалбакӣ накарда бошанд. Барои тафтиш кардани ҳуҷҷатҳо ба шумо ёрдам мерасонад ширкати Ҷамшед Лоиқов ки рақамашон дар болои экрани шумо ҳастай. ҳамчунин бо ёрдами ин бародаро шумо метавонед ки ҳаҷи умра сафар кунен ва билетҳои ҳавопаймо ба даст биёрен. рақамҳо дар болои экрани шумо. ва барномаро оғоз мекунем аз пешниҳоди қирғизҳо ба Русия барои беҳбуд кардани вазъи шаҳрвандои худшон дар Федератсияи Русия. Қирғизҳо ба андозпорандагони Русия пешниҳод карданд ки вазъи муҳоҷирони худро дар Федератсияи Русия беҳтар кунанд. ҳамин тариқ ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон Ҷамила Ҷаманбаева пешниҳод кард ки ин на танҳо ба худи муҳоҷирон, балки ба тамоми аъзои оилаи онҳо ёрии ройгони тиббӣ расонида шавад. илова бар ин вай пешниҳод кард ки қонуншикании қоидаҳои ҳаракат аз ҷониби муҳоҷирон ғайриқонунӣ карда шавад. бинобар ин баъзе он бечораҳо аз Федератсияи Русия ба деҳаҳои зодгоҳашон ронда мешаванд. мо бояд дар бораи эътирофи шаҳодатномаи ронандагии Қирғизистон дар Федератсияи Русия бидуни супоридани имтиҳонӣ розӣ шавем. ба чӣ хотир чунин пешниҳод мекунад ки на ҳама шаҳрвандои Қирғизистон метавонанд ки тибқи қоидаҳои Федератсияи Русия метавонанд ки чунин экзамина биспоранд. аз ҳамин хотир ӯ мегӯяд ки ба ҳамун ҳуҷҷатҳои ронандагии Қирғизистон бояд ки кор кунанд бе супоридани экзамин албатта. ва баромади ӯ ба ин тамом нашуд. дар бахши навбатии суханронии худ мансабдори қирғиз аз ҷониби Русия тақозо кард ки саҳмҳои бимавии муҳоҷирони қирғизро интиқол диҳанд. яъне ки мо медонем ки бисёри на танҳо қирғизҳо бисёр муҳоҷирои меҳнатӣ ки дар Федератсияи Русия кор мекунанд бо роҳҳои сиёҳ кор мекунанд. официална нест, ҳатто агар дар ягон корхона ҳам бидроянд, мисол трудовой книжка ва дигар корҳош надоранд. лекин ин мегӯяд ки фарқ надора, ин мушкилиҳоро бояд ки бартараф кунанд ҳар як қирғизе ки дар Федератсияи Русия кор мекунанд. дар ин бора чӣ мегӯед? шумо фикротона метавонед дар комментария бинависед ва мо мегзарем ба бахши дигари барнома. ва дар кадре ки тамошо мекунем як шаҳрванди рус аз тиреза ба навор гирифтааст кӯчара ва гуфтааст ки ягон рус дида намешавад ва ба ин кор ҳайрон шудааст. Да, русских нет вообще. Это пиздец. ҳамчунин ҳайрон шудааст ба тарафи бадиш ки ҳама мигрантҳо ҳастану дигар одам нест. ва ма гуфтанем ки дар рафти ин қадар ҷанге ки
рафтестай бо Украина ва шаҳрвандои Русия мурдестай, агар ки мигрантҳо набошанд, тасаввур кун ки дар ҳамин кадр ягон мигрант набоша, кӯчаи шумо холӣ мемонад ва шукр кунед ки мигрант ҳаст. Да, конечно. Агар тамом мигрантҳо аз Федератсияи Русия бироянд, ман намедонам ки Русия, ман фикр хол мекунам ки ба мисли як кишвари мёртвӣ табдил меёбад. Ин кори оддие дар Европа, мисол дар Великобритания оз ягон чӣ шава ман мебурам, берунда ба навор мегирам, кӯчаро ёки детский сада, мактабачаҳора чӣ хел киянда уҷа, ҳама мигрантай, ҳама нормали қабул кардестай. Либосҳои гуногун, динӣ, ғайридинӣ, европейский, касе ба ҳиҷоб аст, касе ба короткий юбка. Ягон кас ягон гап нест гаштестиян. ва пеш аз тамошо кардани ҳолатеро ки дар границаи Қазоқистон астае ки як бародари мо барои ҳуҷҷатҳоша дуруст кардан гузашт, пеш аз ира тамошо кардан мо тамошо мекунем чиновникҳои русе ки дар бораи мигрантҳо чӣ мегӯянд. Ва бисёр хабарҳои фаврӣ ки мешавад бародаро ма дар телеграм канал мепартом. Телеграм канал ссилкаш дар якум комментария ҳастай. Шумо метавонед ҳамеша даромада аз хабарҳои наву тару тоза огоҳ шавед. Ки мисол мегирем ҳоло як видеое ки охирон бор ма партофтум дар то вақти сабти ҳамин видеора. Ин хеле ҳам бадае ки як одам да просто так лезид кунӣ, камераш кунӣ ва гуфтестанд барои, яъне ки барои он духтара камера кардестанд ба хотири оне ки вай ҳиҷоб дора. Гап дар хади ҳиҷоб не, гап дар оне ҳастае ки любой одам ата незаш то камера кун намефурӯшад. Хай дорои хитон бинед ки чӣ хел мақсад рафтори бадае. Гап дар бораи он нестае ки ӯ одам чӣ дора, чӣ надора. Гап дар бораи онае ки ӯ одам ягон закон, ягон қонуна нарушад кардагӣ нест. Лекин дар инҷа бо адно но астае. Дар бораи закон нарушад кардагӣ нест гуфтан. Дар Россия ҳам чунин законҳо пешниҳод шудааст барои манъи сатру ҳиҷоб. Реал набародаро. Шӯхӣ намекунам. С какой целью мы завозим мигрантов в нашу страну? Кто приглашает на пароходике узбеки, таджики. Но без них никто нас не сможет пригласить на пароходике, и мы с вами не... яъне ки бародарои сарказм қати гап задестай, масхара кардестай нисбат ба мигрантҳо ва гуфтестай ки хай чӣ мо беово кормон пеш намера, ово объектҳои культураи худшона месозанд, ибодатгоҳҳо. Александр Бастрыкин, председатель Следственного комитета России. Они создают объекты своей культуры, молильные дома. ва ира чиро дар назар дора? Ба наздикӣ ҳуҷум дар ибодатгоҳҳои ки дар Доғистон гузашт. Мақсад ки дигарро нобуд мекунану аз худшона месозанд. Ва ин предположение ма ҳавои нест. Дальше гӯш кунед чӣ мега. То есть они вот уже физически захватывают нашу территорию. Тасаввур кардесен? Яъне ки аз тарафи муҳоҷиро и одам угро дестае ки физически территорияи моро ӯо гирифтаестанд. Яъне ки сохтани биноҳое ки ӯо дар оҷа ибодат мекунанд, ҳамин тариқ ино территорияи моро мегиранд мегӯяд. Яъне ки ин барои чӣ хотирае? Барои он хотири действительно бародаро ин хел нестае. Дигар давлатҳода агар ягон шаҳрванд дига биравад дар оҷа як недвижимост бисоза, агар ин барои худи ҳамун давлат хубе, барое ки ин дар замини ҳуае. Ин тариқ та замини як каса намегирӣ. Ин просто барои маъну маҳдудиятҳои чунин корҳо ҳастае ки дар боло чӣ хеле ки гуфтем аллакай қонун пешниҳод шудааст барои манъи сатру ҳиҷоб ва дар инҷа бо мумкинае ки чунин гапгапҳо қати сар шава барои манъ кардани сохтани масҷидҳо. Тема действительно очень актуальна. Я даже удивился, почему такой маленькой аудитории нам дали. Это не происки незаконных мигрантов, нет? Как вы думаете? Я начинаю думать, что да. ва масхара кардааст ки ман намедонам ки барои чӣ мо дар ин қадар аудиторияи хур додан ин корҳои ҳам мигрантҳо набоша бу. Ва албатта ки бародаро чунин корҳо хеле ҳам бадае барои он хотире ки агар ки мо камтар ақли солим қати фикр кунем, дар Федератсияи Русия ҷанге ки рафтестай, дар ин ҳолат уда одам дар кор мешавад дар ин кор. Ва чӣ хеле ки мо медонем дар охирон сафарҳои Путин ӯ рафт ба Северная Корея, як давлати маҳками диктатурии дигаре ҳастае ки аз худи Россияда бадтарае. Фикр кунем просто так теоретически метавона ки ин ягон алоқамандӣ дошта боша ба оне ки ин қадар вақт мебаромаданд мусулмонон нисбати мусулмон нисбати муҳоҷиро масалан гапи хуб гап мезаданд. Вақтҳои охир ин хел гапҳои паст, ин хел пас задан, ин хел танқиду чӣ, лекин дар ҳамин лаҳза
Путин меравад договориться мекунад бо Северная Корея. Ягон вале метавонад ки ҳоз ҳафтпадини боша ки ҳаракат кардастанд ки дигар мигрантҳоро ба дигар мигрантҳо яъне ки қувваи кориро иваз кунанд. Мумкин аст ки ба хотири ҳамкорӣ кардан бо дигар кишварҳо уже маҳдудият бисозанд дар ин тарафи мигрантҳо. Яъне ки ин кора ман 100% нуқта қатъ нагуфтаистам, просто як предположение, яъне ки чизе ки мо дидаистем ки рух додааст. Оё метавонад чунин кор боша? Агар чунин кор действительно боша, и барои худи Россия минус аст, плюс нест. Барои дигар кишварҳои бывши СССР ҳам хеле ҳам бад аст. Барои чӣ хотир ки вақте ки робита қатъ шава ё ин ки робита бад шава, ҳолат бо бадтар мешава. Чӣ гуна? ҳоло хеле ҳам вақт аст. Бар вақти бад аст барои чунин чизоша гуфтан. ва акнун бародар тамошо мекунем. Бародаре ки мо хоҳиш кардем рафта ба навор бигира ҳолатира дар сарҳад чӣ гап чӣ кора. Ва мебинем мо якум видеое ки аллакай бародар рафтест. яъне ки ҳамаш дар реалния. ва дар инҷа мо мебинем ки чӣ қадар навбат истодагиянд. Так. Короче, я соат мекунам. дар видеош кусаси 1 соат 2 соат маълум мешавад, ҷавоб метавад ва дар инҷа SMS кардаги ака дар граница проверка кардан чизе буд уд кардам нав ели бо ёфтумшон. Короче ака ҳамаро мегардонанд, як 5 соат маълум мекунанд. Дига миллата бепурсу пос фақат тоҷикора баъд ба навбат мегзаронанд. ҳамин қатонистон видео карда. Салому алейкум. Ака Муҳаммад Сези хуби брат саломати сиза. Короче акай нами гапи чаби нами хела ки ҳози мо дар ҳамиҷа ждат кардем қариб 5 соат мешава ждат карда истодагием ака. Ана граница Қазоқистона шурӯъ мебурои хай як ғамуд метан дар Қазоқистонамо баъд медуре баъд дар ҳамин ҷои паспорт контрола ку дар ҳамуҷа ана чӣ мекунанд ака паспортота проверка мекунанд отдельно мегардонанд мерай ждат мекунӣ қариб як где-то 5 соат 6 соат ждат мекунӣ кай навбат омада баъд ана чӣ мекунанд ҷавобот метавонанд моз ака дурун медурон гап зада наметонам мақсад ҳамин хеле нишон метавон ҳоли ака паспортои мо дар чия ака проверка даст ҳамин қа мегӯм ки халқи тоҷик вообще бигем соҳиб надорада тоҷик мардум вообще соҳиб надорад ана дига миллат ҳамаш бе ягон чӣ гузаштасай фақат ҳамин тоҷик мардум нахи ба ҷо кардан нишон метавон ака мақсад бо проблема нест. Так, мехонем яъне ки ситуатсияра
ака алҳамдулиллоҳ камтар азоб кашидем, не ки гузаштем. ҳозир хона даромадам, айдиру соати 20 биромадагӣ соати 17 расидам. яъне ки тақрибан дар як сутка рафта гашта омадан. в общем мушкилӣ лекин мегзаронанд. короче фаҳмо брат, ташаккур, беҳтарин. ҳаме хел қазоқҳо издиватса мекунанд кам-кам. короче ака в общем тоҷик қадр надора серьёзно телефонҳоро ҳамара тараф проверка мекунанд. вале ака дастам омадагиро кардам. в общем бародаро, мақсади гап аз ин разведкаи мо ки бо ёрдами тамошобини мо, ин бародари мо, ин подписчики мо баргузор гашт. якҷон ташаккур, хеле ҳамина дорем мекунем. мо фаҳмида тонистем ки тақрибан 3 соат ками як суткада рафта гашта омад ин бародар. ин якумаш, дуюмаш чиро фаҳмидан дар корай. бале мушкилӣ мешава, бале ман мекунанд, бале интизор мешавен, лекин чӣ хеле ки дар кадр диден, паника кардан дар кор нест, всё равно гузашта омадан. ва дигар ҳолаташ ки тафтиш мекунанд, яъне ки амин қадар истодан интизорӣ бояд сабаб доша ки барои чӣ хотири хел мешава, барои тафтиш, яъне ки тафтиш мекунанд телефон ҳамара. аз ҳамин хотир вақт тӯлонитар мешава, дарозтар мешава. тамом. нем қадар чиза. а дар телефонҳо чӣ мекунанд? дар телефонҳо ягон чизҳои ина медонед шумо дар вақти охир буд ҳолатҳое ки дар Доғистон гузаштак, ба ягон чиз шабиҳи ҳамин хел корҳо медодагӣ, ё ин ки оё шумо дар ягон гурӯҳҳо пайваст набошену мумкин ҳамин хел чизҳоро бикунанд. дига чӣ мекунанд? лайк монданро фаромӯш накунед бародаро. агар обуна набошен, обуна шен, то ки баромади дигар видеоҳоро пропустид накунед, чунки видеоҳои хеле ҳам муҳим мебарояд. ва ҳамада хайр то видеоҳои оянда.